ولی نه 6 ماه پیش پدرشون 6 ماه نشد. ینگا مادرشون بود، اماکی بود. اینا بود. راست دیگه دو میگم یا نمایشنامه میگم بعد آدم رابطه شما محمد رحمت خدمت کردم شما و جناب رحمت کنید فکری هم ассалому алайкум бародаро апаву хуҳаро ин мусибате ки ба сари мардуми тоҷики мо омад мо ки дар муҳоҷират ҳастем иншоалло ки дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастем иншоалло дар хизмат ҳам ҳастем ва дар хизмат мемонем ман чӣ гуфтаниям ман ҳамчун як шаҳрванди тоҷикистон гуфтаниям ки алои меҳрубон ин бародарое ки дар ин мусибат дучор шудан алои меҳрубон гузаштагоншона раҳмату мағфират куна ва сабри ҷамилшон бита. бародарои азиз ин хеле мусибати сахт аст. албатта ки мардак меҳнат мекуна ё ки хонаша аз даст метаҳад ё ки ягон молша аз даст метаҳад. ҳамчуноне ки шумо диден мардак гӯспандоша аз даст дода хонаша аз даст дода истае молу мулкша баъзеш падару модару фарзанду як чанд сол пеш ҳамин мусибат ҳам омаъбад. раиси вилояти хатлона ки нигоҳ кунед ки дар як мусибате ки шид алҳамдулиллоҳ ки ҳамун замон дар ҳамун ҷа рафт иштирок кард фаҳмид ки чӣ гап аст дар ҳамун ҷа чӣ гап нест. худои меҳрубон баракаташ бита ва дуо мекунем ки инчунин шермардои тоҷика сафшона зиёд бигардона ки дар фикри халқ дар фикри миллаташ ва дар фикри ватанаш бошад. ва боварӣ комил дорам ки бародарои азиз ин шермарди ватани мо ин шермарди тоҷики мое ки дар ин мусибате ки дар пастӣ омад дар бари мо мардуми тоҷик омад истод ва иншоаллоҳ ба боварии комил мегӯм ки ва то охир дар бармон места. ба ҳамун хотир дар ҳаққи эшон дуо кунен аллои меҳрубон умри дарози пурбаракаташ бита. бародарое ки мол аз даст доден ҷон аз даст доден наздикиётон аз даст доден ҳамдардии моро қабул кунен. худованд ҳамаи мо мардуми тоҷика нигаҳбон боша. иншоалло ки дар бартонем дар хизматем. худо нигаҳбонтон. Карам раиси вилояти хатлон давлатали саид ва раис шаҳри клуби бӯстони пирзода диловар дар ҳамин шаб омада дар канори мардуми шаҳри клуби бӯстонӣ буданд якчанд наворо карданд. тамошо кунед. бани одам аъзои якдигаранд ки дар офариниш як гаҳваранд чӯ узве ба дард оварад рӯзгор дигар узвҳоро намонад қарор.